салому алейкум ба ҳама бародарон. имрӯз ман дар почтаи шаҳри Екатеринбургам. дар инҷо аз AliExpress якди чиз заказ кардагем, ноутбук я iPhone я Samsung. омада оз медром мегирам, ба шумо нишон метиҳем ки чӣ гуна ба кадом состоянии ин ноутбук ва телефонҳо дар кадом состоянии ҳастанд. тамошо кунед. аз ҳама ҷолибтаринаш, аз ҳама хубтараш барои бовар кардани шумо, барои дурӯғро рост кардан, барои мо медонем чӣ дар кор мешавад. ҳозир мо ба шумо нишон медиҳам. фаҳмидед на чия? ҳозир мо ба шумо нишон медиҳам. ин барои чи аст? барои дурӯға рост кардан. ман намехоҳам каса хафа кунам бародарони азиз ва хоҳарони меҳрубон. танҳо мехоҳам ки ба шумо нишон диҳам ки ҳар он чизе ки шумо дар интернет мебинед, ҳамаи онҳо 99% онҳо дурӯғ аст. мана ноутбука мақсадам. ман барои ноутбука дар он ҷой кардам. акун ман дар инҷа зарядякша намемонам. войман метунам ки зарядяки ноутбук ҳатто нестай. бинед чӣ хела чӣ хел фан фреб нера мегирам. барои шумо бовар кунед ки AliExpress аст. дурнира пурям ки хафа мекунам. бо нимша мемонам ки давоше ки не ҳамаша дар ноутбук мебинам. шумо 99% тон бовар мекунед ки AliExpress мана фреб кардам. ҳамаира мо худмон баъзе аз моҳо месозем. ба хотири чӣ месозем медонед? ба хотири подписчико. ҳамиди подписчико. ба хотири подписчико. ана ака як чи дигар бугум ки дар AliExpress вақте ки шумо хати савдогар гап мезанед, вай мекунед, ҳамаи ҳамин чизора метавонад дар як упаковка партия шумо дар рӯи лекин хубтар ва беҳтараш ман ҳар кадомиро отдельно мекунам ки шумо боз бовар кунед. мана барои шумо бовар кунед ки ман ноутбук гирифтам. сеф пакет хеле чӣ дорам, заглушка дора, хеле дора ки вақте ки ира ман синимат кардам дига агар AliExpress биан яра ҳуи кардан наметавонам. барои воздух надрафта калон посилкаи калон AliExpress тайёр шуд. шумо давоми видеоро аввали видеоро тамошо кунед, баъд дар охири видео ҳамин меистад. саломат бошед бародаро. ҳар он чизе ки мо ба шумо нишон додем интизор шавед видеои нави мо аз канали Самбой ТВ Екатеринбург. шумо дар болои столи ман як ноутбука мебинед ки хеле фарсуда шудааст, куна аст, аммо кор мекунад. ин варақчаи ман аст ки бо номаи ман аст ки аз почтаи Россия бод рафта. чизе ки ман заказ кардам аз AliExpress бояд рафта гирам. лекин дар болои столи ман аллакай шумо мебинед ки ноутбук аст ки чӣ хеле фарсуда шудааст. ва мана мебинед мошинаи сартарошӣ ва телефоне ки ман ҳар рӯз истифода мебарам, кор мекунад. боз шумо мебинед ки барои жёстки диски компютери дар инҷо. яке аз онҳо боз мебинед шумо Samsung экранаш шикастаги. боз ман ба шумо нишон медиҳам ҳар он чизе ки ман ҳар рӯз истифода мебарам. боз ба шумо гуфтанидам ки жёстки диски ноутбукам шумо мебинед дар инҷо ман ҷамъ овардам. ба инҳо боз куш карда очки 3D мемонем ки бисёр одам вақте ки тамошо мекунанд бояд ҳатман бовар кунанд, бо дурӯғи мо бовар кунанд. чӣ хеле ки гуфтем дар ин ҷо ҳар он чизе ки мо мондем кӯшиш ва ҳаракат мекунем ки албатта чи инҳо ҳамашон ба
дуруғ табдил набошад, яъне дуруғ ба дуруғ муна набошад. Ҳар он чизе ки мо нишон метиҳем гӯё ки ана AliExpress ба мара компютер шикастагӣ фарсуда, ана экрана шикастагӣ, мана ин хел вайрон, ана ин рӯи кардагӣ кор намекунад ки кор мекунад, мана инҷа шикасти дефект дора, диди дефект дора. ина телефонро рӯи кан антеннаш нест, хуча тоқа рӯи кадан мана инҷа дид дефекташ ҳаст. ки бигзор мана Samsung рӯи кардам заказ кардагӣ дар 6-7 мақсад харидам, экран надора, ана жёстки диск кор намекунад, мана ин амракш нестай, мана ин чехт куна ҳам фиристондан, ачки 3D бошад хрӯшдагӣ асан, диди чӣ хрӯшдагӣ ҷазир, ана жёстки диски ноутбукам кор намекунад. ҳама ин чизҳоро ма ба шумо нишон метиҳам ки чӣ хел аз почтаи Россия мо гирифтем. ин видеоро вақте ки шумо тамошо мекунед ҳеҷ маҳал бовар накунед. ман аввал барои бовар кардани шумо видео мекунам ва дар охир ҳамаи ҳамин видеое ки чӣ хел ба шумо нишон додам, чӣ хел ман инро тайёр мекунам ва шумо нишон метиҳам. бародар, шунидан кай бовад монанди дидан. ҳар он коне ки ҳозир ман дар инҷо мекунам ба шумо нишон метиҳам ки чӣ гуна мо ҳамаи чизои худамона ба почтаи AliExpress табдил медиҳем, гӯё ки ҳамаи ҳамин чизо мо AliExpress гирифтем ва ҳамаи ҳамин чизо дефект дорад. барои шумо бовар кунед, барое ки ин чиз ҳақиқат бошад, мо ба шумо ана хел қоғаза нишон метиҳем. аввал баъдан мана хел пакет ки шумо бовар кунед ки дар ҳақиқат ин пакет танҳо аз AliExpress меояд ва ин қоғаз бошад аз почта Россия. барои ҳамин шумо бодиққат бошед, ҳар он чизе ки шумо мебинед ё ки мешнавед, ҳар он чизе ки шумо агар худатон набинед бовар накунед. аввалин чизе ки мо барои шумо нишон метиҳем ин худ ноутбук аст. аввал ин ноутбуке мебошад ки дар ин ҷо хеле ҳам ноутбук фарс шуда шудааст. ман ин ноутбукро тӯли 6 сол истифода мебарам. мана бинед дар ин ҷо ягон кнопка намондааст, ҳам бо чиркин аст. ман рости гап ноутбуки нав дорам, нигоҳ бинед чӣ хел. ман инро ба шумо нишон метиҳам ва нишон метиҳам ки гуфтам ки доказат мекунем ки ҳамин AliExpress омадааст, ман аз почта гирифтам. ин фарс шудааш мана шикастагӣ аст, инҷаш тамоман кор намекунад, рай кор мекунад, лекин хеле сифаташ паст аст. баъдан мошинкае ки мода дар кор аст, мошинкаи сарпаскунак, инашам дефект дорад. дефект дорад, шикастагӣ. ин аз худи ман аст, чанд сол аст истифода мебарам. ина ман аз китайский бошад, аз Тоҷикистон харидагиам. баъдан боз Samsung, телефони Samsung заказ мекунам аз AliExpress. дар шумо нишон метиҳам ки ина AliExpress мама телефон Samsung пачка упаковка қати рӯи кага, неки мекушам ки дарунаш экран надорад. ин телефони худам шикаста буд, телефони нав харидам, неки ман инро специал намондам ки шумо бинед, шунидан кай бовад монанди дидан. барои шумо бовар кардан барои ман чӣ дар кор мешавад, коробкаи Samsung A3 ина дар ним мемонам, упаковка мекунам, яъне ноутбук, сарпаскунак, мошинаи сарпаскунак ва ноутбук, телефон. ҳамчунин боз барои мо як коробкаи дига лозим мешавад ки бисёртар видеои мо шавқовар. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик, классный каналчик, звонкий колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео,